салом алейкум дӯстони азиз, ҳозир як сайти нав ёфтам, яъне ки ами имрӯз старт шидагиай оли нолимрӯзи коришай, яъне ки агар ки мо дар ин сайт кор кунем, яъне ки плюс мерем. Кадоме ки дар канал подписаться кардинеста, ҳатман подписаться кунна ва ссилкаи сайт ва ссилкаи телеграм канали ман дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад. медароем ба сайт. Вақте ки ба сайт даромадем, дар ҷа статистикаш аст, яъне ки нолимрӯзи кориша аллакай 2658 рубл, яъне ки пополнен шидагиа 67 рубл выплачена шидагиа. Ва дар поён, яъне ки барои регистратсияи ма дар ин сайт регистратсия кардинестам. Дар якум номери пер кашлог мона мемонем ва дар дуюм ягон парол интихоб мекунем, баъд вайти ва аккаунт мекунем. Яъне ки ӯзи регистратсия мекунем. Тамом мо регистратсия кардем, аллакай дар баланси мо 50 рубл бонус додагиан ва дар ҷа бонустона метавонем бинем 50 рубл бонус додагиан, яъне ки ҳисоби бонус доходи мо 5% дар як рӯза. ва дар ҷа бо статистикаш аст, дар як рӯз 2.5 рубл кор мекунем, дар як ҳафта чанқа, дар як моҳ чанқа. ва камтар ба поён мерем барои скорост харидан. Ҷа да минималкаш, яъне ки 50 рублай барои пополнит кардан. ва дар як рӯз мо ай 8% то 28 буд ё ки то 25% дар як рӯз кор мекунем. яъне ки ҳисоби пополнит карданмон чӣ қадаре пополнит кунем, ҳамон қадар зиёд кор кардан мегирем. Масалан 100 рубл мемонем, увеличит мощность мекунем ва дар ҷа нишон метавад ки дар як рӯз мо 8 рубл кор мекунем, барое ки 8% шуд. ай 100 рубл агар монем оплатит мекунем ва дар ҷа метавонем через пер кашлог мо оплатит кунем. ба пер медароем ва дар поён барои мо номер додагиан. дар ҳамин номери пер кашлог, яъне ки пулмона мепартоем ва номери транзаксияна дар боло мемонем, оплатит мекунем. номера копировать мекунем, ба пер кашлог медароем, ба пер медароем ва дар ҷа рубла мемонем, 100 рубл мемонем ва дар поён ҳам номери пер кашлоге ки мо копировать кардем мемонем, перевести мекунем, подтвердит ва история медароем ва айҷа ҳам номери транзаксияна копировать мекунем. дар боло копировать як бор клик мекунем, копировать мешавад. ба сайт медароем, транзаксияна дар боло мемонем ва оплатит мекунем. тамом, скорси мо баланд шид, яъне ки бо сайт як бор дига обновид мекунем ва дар поён доходи мо 5% буд, аллакай 8% шид. 50 рубл моро бонус додагиан ва 100 рубл дига мо пополнит кардем, яъне ки 150 рубл. ай ҳамин ҳисоб мо ҳар рӯз 8% кор кардан мегирем. аввал барои пула гирифтан сабрат накопление мекунем, баъд пул дар баланси асоситон меояд дар боло. баъд шумо метавонед ки дар пер кашлогтон бигиред, масалан вивести мекунед ва яъне ки минималкаш барои вивод кардан 5 рубла. сайта нолимрӯзи кориша, яъне ки бояд бисёри баъд кор кунам ва дар поён ҳамаи статистикаш аст, яъне ки доходи якрӯзаи мо мешавад 12 рубл. яъне ки 50 рубл моро бонус додагием ва 100 рубл дига мо пополнит кардем, общ 150 рубл, а 150 рубл мо ҳар рӯз кор мекунем 8% ва доходи якрӯзаи мо мешавад 12 рубл. ссилкаи сайт дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.